ҳимоятгарони гурӯҳи уйғурон ба додгоҳи ҷиноятии байналмилалӣ далелҳои нави иҷрои иҷбории мусулмонони уйғурро ба Чин аз Тоҷикистон пешниҳод карданд. Азбаски Тоҷикистон узви ин созмон аст, ҳимоятгарон умедворанд, ки узвияти он метавонад роҳи ҷалби таваҷҷӯҳ ба додгоҳи байналмилалии ҷиноятҳои ҳарбӣ барои муносибати бераҳмонаи Чин бо уйғурҳо гардад. дар асоси ин ҳуҷҷати нави далелҳои ба прокурори додгоҳ пешниҳод шуда, ки амалҳои мақомоти чиниро мустақиман дар Тоҷикистон, ки давлати узви додгоҳи ҷиноятии байналмилалӣ аст, нишон медиҳад. маълум аст, ки додгоҳи ҷиноятии байналмилалӣ салоҳияти оғоз кардани тафтишотро дорад, гуфт Родни Диксон, ҳимоятгари гурӯҳи уйғурҳо. амалҳои мақомоти Тоҷикистон бо манфиатҳои иқтисодӣ шарҳ дода мешаванд, зеро дар ҳоли ҳозир Чин ахиран ба муҳимтарини сармоягузор ва қарздиҳандаи Тоҷикистон табдил ёфтааст. қарзи миллии ҷониби Тоҷикистон дар назди Чин тақрибан 1.2 миллиард долларро ташкил медиҳад. ҷолиби диққат аст, ки Тоҷикистон аз ягона кишвари мусулмоннишинӣ нест, ки уйғурҳоро бар ивази муносибатҳои судбахши иқтисодӣ маҷбуран ба Чин депортатсия мекунад ва дар он ҷо онҳо ба лагерҳои аз нав тарбиякунӣ ҷойгир карда шуда, ба шиканҷаҳои гӯшношунид гирифтор хоҳанд шуд. чунин иттиҳомот дар бораи супурдани уйғурҳо ба мақомоти Чин борҳо аз тарафи ҳукумати Туркия низ амалӣ мегардад. ёдрас мекунем, ки аввалин маълумот дар бораи мавҷудияти лагерҳои аз нав тарбиякунӣ барои мусулмонон дар Чин соли 2014 пайдо гардид. тибқи иттилои фаъолон ва коршиносони Созмони Милали Муттаҳид, дар айни замон ҳадди аққал 1 миллион мусулмон дар чунин муассисаҳо дар минтақаи ғарбии Шинҷон, ки бо Тоҷикистон ҳам марз аст, нигаҳдорӣ мешаванд. давра ба давра васоити ахбори омма мусоҳибаҳоро бо наздикони онҳое, ки дар чунин лагерҳо қарор гирифта буданд, нашр мекунанд. тафтишоти мустақили рӯзноманигорон дар бораи лагерҳои аз нав тарбиякунӣ маводҳоеро нашр мекунанд, ки тамоми даҳшатҳои ҳаёти он ҷоро ошкор мекунад. ба истилоҳ ҷомеаи ҷаҳонӣ, аз ҷумла ҳукуматҳои кишварҳои мусулмоннишин, наслкушии мусулмононро дар Туркистони Шарқӣ на танҳо бо хомӯшӣ мушоҳида мекунанд, балки чунин сиёсатро дастгирӣ мекунанд ва бо ҳукумати Чин ҳамкорӣ мекунанд.